фурӯши ҳама намуди мошинҳои дардӯзӣ, адрес бозори Кёрвон, тел дар рӯи экран. тарзи гузарондани хати рости CGMC-ро шурӯъ мекунем. ин мошинаи CGMC 10 сол гарантия дорад. Мошина беҳтарин мошина, ҳатто сӯхт мошина мақсад сӯхтам гарантия дорад. дар магазин биёреш то 2 сола бепул ремонт мекунем. риштаи якум аз ҳамин риштамонак мегзаронем, дуюм меорем ай болои мошинада як хез ранги симак бонем. рост истодагиа нигаҳ кун, сима ай қафои намӣ мегзаронем, ай пеш мегирем риштара. баъд ин оҳане ки ду шикофак дорад, як хез чӣ дорад, якум ай бологиш мегзаронем, баъд ай поёнаш боб мегирем. рост бинида меяд. ҳозир хушрӯ аҳамият битен, мобайни нами ду тинка қатӣ ришта мегзара. ришта хе мобайни нами ду бини қатӣ бояд бигзара. хе мегзаронемаш риштара. нигоҳ кунед. ҳатман дар видео лайк ва коммент кунед. подписатро фаромӯш накунед. мобайни ду тинка қатӣ монди, таги оҳан қатӣ мегзаронем ки вақте аз таги ҳамин оҳане ки нав мо гузарондесем ҳамин нагзара, яъне поёни ҳамин дарзе ки медӯзи поёнаш безеб мешавад. баъд аз ин оҳан мегзаронем риштара. ин риштара мегирем, мобайни ду тинка қатӣ мегзаронем, гузаронем ҳардуша. баъд меяй ҷа бо як симаки сиёҳ ай мобайнаш ки барои гузарондане ки ҳамин ришта удобни бирава, мақсад рост биравада, инҷа бо як ҷои дига дорад болои сӯзанда. пеш ай сӯзан даровардан, мақсад як ҷои дигаи ҳамонро гузаронем, баъд ай сӯзан мегзаронем. ина болои сӯзанда як ҷо дорад, ай ҳамҷо мегзаронем риштара ки риштаи мо хушрӯ рост рава. баъд ай сӯзан ай тарафи берун ба тарафи дарун медуруремаш риштара. ин риштара мегирем, тамом. ришта ба мошина ба ҳамин ҷанба аст. ришта гузаронӣ мошина тамом мешавад. ҳамин кори қиёнам нест. ҳатман дар видео лайк монед, дар канал подписат кунед. ина биниш, ина ришта гузарониш, ин ҷо дорад, ягон ҷои қиёнӣ надорад. ҳатман дар видео лайк монед ва дар канал обуна шавед. фурӯши ҳама намуди мошинаи дардӯзӣ, адрес бозори Кёрвон, телефон 884 12 28 28. мошина 2 сол гарантия дорад. фурӯши ҳама намуди мошинаи дардӯзӣ, адрес бозори Кёрвон, телефон 884 12 28 28. дар рӯи экран ҳастад. ҳама намуди мошинаҳо бо нархи дастрас, бо кафолати беҳтарин. устошам дорем, ҳама намудша арзон карда метавем. агар фурӯшандаам бошед, як муомила карда опитунам ҳастанд. CGMC беҳтарин мошина 2 сол гарантия дорад. дар сӯхтанашам гарантия метавем. скоростиш то 5000. ягон мошина ранги тез намерава. ҳатман бинед ябор.